Салому алайкум, бинандавази гиромӣ, барномаи ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо натиҷагирӣ аз сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, таҳлилу баррасии ҷараёни корҳои ободонию бунёдкорӣ, вазъи имрӯзаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳру ноҳияҳо ва ошкор намудани як қатор камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияти роҳбарони баъзе ноҳияҳои вилоят тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони шаҳри Норак, ноҳияҳои Кушониён, Вахш, Ёвон, Ҷайҳун, Панҷ, шаҳри Туз, Носири Хусрав, Восе, Темурмалики вилояти Хатлон ва ноҳияи Сангбор аз вазифаҳояшон озод гардида, ба ҷои онҳо роҳбарони кордону масъулиятшинос ва дорои нишондиҳандаҳои хуби меҳнатӣ таъин гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои масъули давлатӣ таъин гардиданд, ба хизмати софдилонаву поквиҷдонона вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони ватандӯст, дигар шахсони саховатпеша ва аҳолии бунёд аз навсозии иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи қонун иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ даъват намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод намудани Ҳурматзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Ҳурматзода Фатҳулло Зариф бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон озод намудани Ҷаббори Ғаффор. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Ҷаббори Ғаффор бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод намудани Шарбатулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Шарбатулло Азизулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод намудани Амирбеки Темур. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Амирбеки Темур бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон озод намудани Аминзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Аминзода Фотеҳи Файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон озод намудани Сайфуддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Сайфуддинзода Маҳмад Юнус Кабуд бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон озод намудани Ой Маҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Ой Маҳмадзода Рамазон Алихон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон озод намудани Садриддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Садриддинзода Нуриддин Талбак бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон
озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон озод намудани Ғафурзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ғафурзода Мусо Зариф бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод намудани Аслзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аслзода Эмомиддин Муҳриддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Сангвор озод намудани Шоҳиён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шоҳиён Зарифхуҷа Фақир бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Сангвор озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Вализода Икромиддин Сироҷиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин намудани Қурбонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбонзода Ҳилолби Ҷумъахон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон таъин намудани Вализода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Вализода Икромиддин Сироҷиддин иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин намудани Юсупов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Юсупов Қурбоналӣ Қувватович иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Ҷамшед Ҳамро иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин намудани Одиназода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Одиназода Абдулҳафиз Абдусаттор иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи панҷи вилояти Хатлон таъин намудани Шоҳиён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шоҳиён Зарифхуҷа Фақир иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи панҷи вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шаҳритузи вилояти Хатлон таъин намудани Ҷаббори Ғафор. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷаббори Ғафор иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шаҳритузи вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон таъин намудани Нишонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам.
нишонзода Даврон Назаралӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин намудани Шарбатулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарбатулло Азизулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин намудани Аминзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аминзода Фотеҳи Файзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Сангвор таъин намудани Давлатзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Давлатзода Маҳмадшоҳ Ғайрат иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Сангвор таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. идомаи ахбор. дар ноҳияи Муминобод барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва минбаъд беталаб коркард намудани маҳсули меҳнати кишоварзон корхонаҳои нави коркарди меваю сабзавот бунёд карда мешавад, ки дар он зиёда аз 60 нафар бо ҷойкори доимӣ таъин карда мешаванд. дар корхонаи мазкур аллакай як хати технологӣ ба кор омода гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Муминобод бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси татбиқи ҳадафи 4 миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва рушди истеҳсолот бо вори сохтани дастгоҳу таҷҳизоти нав корхонаи коркарди меваю сабзавот бунёд мегардад. дар иншооти мазкур бо ҷалби мутахассисони соҳаи корҳои сохтмонӣ ҷараён дошта аллакай як хати технологӣ он ба кор омода гардидааст. тавре масъулин иброз доштанд баъди пурра бо иқтидори истеҳсолӣ ба кор шурӯъ кардани корхона дар он беш аз 60 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин мегардад. дар доираи вусъати чунин корҳои ободониву созандагӣ имрӯзҳо дар ноҳия бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷониби фармоишгар дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони бинои истиқоматӣ дорои 36 ҳуҷра, осоишгоҳи табобати бемориҳои қалб ва бинои нави прокуратураи ноҳия идома дорад. аз ҷумлаи иншооти зикршуда айни ҳол дар бинои прокуратура корҳои сохтмонӣ пурра ба анҷом расида. дар осоишгоҳи табобати бемориҳои қалб бошад аз ҷониби пудратчии ташкилоти сохтмонӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Самар СН корҳои сохтмонӣ тибқи лоиҳа ҷараён дорад. масъулини мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти Хатлон ва аъзои ситод оид ба омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рафти ин тадбирҳои ободонӣ бунёди гулгашту аз навсозии ду бинои истиқоматӣ дар маркази ноҳия, сохтмони майдончаи варзишӣ ва меҳмонхонаи замонавӣ дар деҳаи шаҳри нави ҷамоати деҳоти Деҳбаланд дидан карда иброз доштанд, ки дар ҳар як иншоот дар баробари идомаи сохтмон ба корҳои ободониву кабузоркунӣ низ бояд диққати ҷиддӣ зоҳир карда шавад. дар назди осоишгоҳи табобати бемориҳои қалб бо ин мақсад кормандони соҳаи тандурустӣ иқдом гирифтанд, ки бо ашари дастаҷамона қитъаҳои сабзкориро бо парвариши гулу нёлҳои ороишӣ сабзу хӯрам гардонанд. барои дар ҳар як деҳот ва назди ташкилоту муассиса амалӣ намудани ин тадбир бо ҷалби соҳибкорон вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ва ҳалли мушкилоти иҷтимоии сокинон, масъулини мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти Хатлон дар асоси нақша чорабинии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо фаъолон, сокинон ва кормандони касбу кори гуногуни ноҳия вохӯрӣ доир намуданд. дар вилояти Хатлон, ки охири ҳар ҳафта рӯзи қабули шаҳрвандон ва оидати ниёзмандон эълон гардидааст, дар ин замина дар идомаи чорабинии мазкур арзу шикояти сокинон низ қабулу баррасӣ гардида ба 3 нафар собиқадори меҳнат барои хизматҳои бисёрсола дар кори таълиму тарбия ва ободиву пешрафти ноҳия кӯмак расонида шуд. барои муаррифии ҳарчи бештари расму оинҳои миллӣ дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия соҳибкорони тоҷик бо бунёди марказҳои хизматрасонӣ саҳми фаъол мегузоранд. дар шаҳри Москва як чойхонаи миллӣ ба фаъолият оғоз намуд, ки ба макони дӯстдоштаи намояндагони халқу миллатҳо табдил ёфтааст. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад.
бунёд ва ба фаъолият оғоз кардани чойхонаи миллии Зарафшон дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия аз ҷониби як нафар ҳамватани мо Маҳмуд Ҳусайнов барои муаррифии таомҳои миллӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона имконияти фарохеро фароҳам овард. Чойхона бо тарҳу симои комилан миллӣ дар маркази шаҳри Москва ба макони дӯстдоштаи ҳамватанонамон ва намояндагони халқу миллатҳои дигар табдил ёфтааст. Як чойхонаи миллии тоҷикӣ дар шаҳри Москав бо ташаббуси соҳибкори ҷавону муваффақ Маҳмудҷон Ҳусейнов кушода шуд. тамоми таомҳои миллии тоҷикӣ пешкаши мардум гашта истодаанд. имрӯзҳо намояндагони чандин давлату миллатҳо дар ин ошхона бо расму оин нақшу нигор таомҳои миллӣ ошноӣ пайдо карда истодаанд ва аксарияти онҳо ҳаваси ба Тоҷикистон рафтан доранд. ин ҳама кӯшишу ҳаракатҳо барои ҷалб кардани сайёҳон ба Тоҷикистон мебошад. таомҳои лазизу хуштами миллӣ аз қабили оши палаву қурутоб, лағмон ва дигар номгӯи хӯришҳои миллии чойхонаи Зарафшон аллакай муштариёни зиёд пайдо кардааст. аз хотири мизоҷон ки хӯрокҳои миллии тоҷикиро мақбул карданду зиёд шуданд, мо боз дар ошонаи аввали ҳамин тарабхона, дар саҳни тарабхона боз як иқдом гирифтем, боз 5 кати дигар барои мизоҷон, барои хотири болида хотири мизоҷон кушода кардем. дар шаҳри Москва ин нахустин чойхонаест ки дар он номгӯи васеъи таомҳои миллӣ ва нону кулчаҳои танӯрӣ аз сӯи ҳамватанони мо пешниҳоди халқу миллатҳои дигар гардонида мешавад. эҳсоси гарми ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, муҳимтар аз ҳама арзгузорӣ ба гузаштаи пурифтихори ниёгон ҳамватанони моро водор мекунад ки бо бунёди чунин марказҳои хизматрасонӣ муаррифгари таъриху фарҳанги пурғановати хеш дар Федератсияи Россия бошанд. расму мусаввараҳои инъикоскунандаи манзараҳои дилфиреби ватани биҳиштосоямон ва пешниҳоди анъанаву суннатҳои миллӣ дар чойхонаи Зарафшон ба таври густурда ба роҳ монда шудааст. ба баркардани либосҳои миллӣ аз ҷониби пешхизматҳои чойхонаи мазкур низ таваҷҷӯҳи намояндагони дигар халқу миллатҳоро ҷалб менамояд, ки ин ҳам як василаи тарғиби анъанаву суннатҳои хоси миллати кӯҳантамаддунамон ба ҳисоб меравад. ба кор ҷалб кардани беҳтарин ошпазҳои тоҷик дар чойхонаи миллии Зарафшон дар кӯтоҳтарин замон ин ҷузъи фарҳанги болои миллати сарбаланду шӯҳратдори тоҷикро беш аз пеш ба ҷаҳониён муаррифӣ хоҳад кард. ҳамон тавре ба назар мерасад, ҳамватанони мо бо вуҷуди кору иқомат дар кулли кишварҳои ҷаҳон ба таъриху фарҳанги пурғановати хеш арҷ мегузоранд, ки далели ин бунёди даҳҳо марказҳои хизматрасонӣ ба мисли чойхонаи Зарафшон мебошад. Маҳмудалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия махсус барои барномаи ахбор. бинандаҳои гиромӣ, телевизиони Тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодҳост. Ба мо бошед.